Ассалому алайкум дӯстон. Имрӯз сухан мекунем дар бораи гипертония, давления, фишори хун. Яъне аксарияти мардуми мо ҳамин мушкилотро доранд. Барои чӣ? Барои он ки мушкилот бисёр аст дар мардуми мо. Фарзандҳои бисёр ки доранд асабӣ мекунанд, набераҳо асабӣ мекунанд, кор қин аст. Мардуми мо назар ба мегирем Россия дида каме зиёдтар кор мекунанд, корҳои вазнин мекунанд. барои ҳамин дар мушакҳо спазм пайдо мешавад дӯстон, хусусан дар ҳамин гардан. ва фишори хун сабабаш ҳамин гардан аст. тақрибан 95-96% гардан аст одамои фишори хун. нигоҳ кунед дӯстон, мегӯям анамин сар аст. Барои мисол ин тараф бадани одам, анин гардани одам, анин рагҳоро дидед дӯстон? Дар инҷо рагҳое ҳаст ки бисёр мулоим ҳастанд. вақте ҳамин каме спазм дар ҳамин ҷо пайдо шуд, кушодану пӯшидани даст қин мешавад, яъне кор кардани сар қин мешавад дӯстон. ва дар ин поён давления пайдо мешавад, фишор пайдо мешавад, тарангӣ пайдо мешавад. ана ҳамин давления ҳаст. чӣ тавр мо бояд аз ин давления раҳоӣ ёбем? яъне спазмро мо бояд гум кунем, то он ки бо ин рагҳое ки бисёр мулоим ҳастанд, нозук ҳастанд, хун ва кислород бароду фарояд. барои ин дӯстон мо бояд гарданро мулоим кунем, яъне спазмҳои гарданро кушоем. массаж кунед дӯстон. хай мо бо аппарат массаж мекунем, як маротиба бас аст ки спазмҳоро нол кунем. ва ё мышечный памят мегӯянд, хотира ҳаст дар мушакҳо, ҳамон хотираҳоро пурра нест кунем, аннулировать кунем бо аппарат. хай шумо метавонед бо даст каме фоидае расонед, массаж кунед дӯстон. массаж бояд сахт бошад, массажи мулоим, массажи суст барои шумо ягон фоида намебарад. ягон фоида. каме мушакҳо бояд дард кунанд ва худро суст кунед. вақте ки шумо худро сахт нигоҳ медоред, он мушак суст намешавад. худро вақте ки камтар озод ҳис кардед, ана он вақт массаж фоида мебарад. сахт массаж кунед дӯстон аз ду тараф. ва дар вақти намоз дӯстон ҳаракат кунед, гардани одам, сари одам зиёдтар гардад дӯстон. нигоҳ кунед ки мо дар як рӯз чанд маротиба намоз мехонем, чанд ракат намоз мехонем. ҳар дафъа дӯстон гарданро кушод мекунем. намози нигоҳ кунед, бомдод ҳаст, пешин, аср, шом, хуфтан, суннатҳо, намозҳои баъзеҳо таҳаҷҷуд мехонанд. нигоҳ кунед ки ҳар дафъа вақте ки гарданро мекушоед дӯстон, барои шумо бовар кунед массаж ҳам дар кор намешавад. ҳар рӯз ки мекунед дӯстон, майда майда оҳиста оҳиста кушод шудан мегирад. кушод шудан ки шуд дӯстон, давления, фишори хун гум мешавад аз шумо. барои он ки сабабаш анамин спазм ҳаст. спазмро ки гирифтем, тамом. барои ҳамин дӯстон ҳаракат кунед, бе дору худро муолиҷа кунед. барои он ки дору даруни инсон як ҷаҳон ҳаст, мисли ҳамин як дунё ҳаст. вақте ки химия ба он ҷо рафт, албатта ки чизе ки инсон офарид ва зарар ҳам дорад ба инсон.